Дуруд мегӯем ба шумо, бинандаҳои азиз, ҳаводорон ва мухлисони барномаҳои таҳлилии телевизиони «Илм ва табиат». Нашри навбатии барномаи таҳлили «Маориф ва замон» пешниҳоди шумо мегардад. Тарбияи дурусти насли наврасу ҷавонон яке аз масъалаҳои мубрами ҳаёти сокинони мамлакат ба шумор рафта, аз ҳалли дурустии он пешрафти тамоми соҳаҳои ҳаёти иҷтимоӣ, иқтисодӣ, сиёсӣ ва фарҳангии кишвар вобастагии калон дорад. Мо низ дар барномаи навбатӣ тасмим гирифтем, ки вобаста ба ҷанбаҳои равонӣ, сатҳи маърифат ва таълиму тарбияи насли наврасу ҷавон суҳбат намоем. Дар студия қарор доранд равоншинос ва омӯзгор Зарина Кенҷаева, ки ҳузуратонро, муаллима, хайрамақдам мегӯем. Ва суоли нахустин: аз дидгоҳи шумо, аз назари шумо, вобаста ба сатҳи маърифатнокӣ ва тарбияи насли наврасу ҷавон. Гуфтанд, ки ҷавон вақте ки мукаммалан тарбия гирифта бошад, ҷомеаи имрӯзаро муаррифӣ мекунад. Ва малакаи маҳорати ҷавонон бевосита аз насли калонсолтар, аз омӯзгорон, аз мураббиён, аз волидайн вобастагии калон дорад, зеро маърифати насли калон ҳамчун мерос ба ҷавонон мегузарад. Ва мо бояд кӯшиш кунем, ки пеш аз ҳама дар раванди маърифатнокии ҷомеа, дар раванди пешрафти ҷомеа ҳаракатҳои бозомӯзӣ ва тарбияи насли наврас аз давлатҳои дигари ҷаҳон, минволи оне ки фарқият дорад аз дин, аз оин, аз урфу анъана, ва бояд пасмонӣ ё ки қафомонӣ накунем ва ҳамеша дар сатҳи омӯзиши ҷавонон пешқадам бошем. Ва дар ин минвол боварии комил дорам, ки ҷавонони мо низ пассив нестанд ва дар ҳама марҳилаҳо кӯшиши худро ба харҷ медиҳанд. Иддае аз донишмандон бар он назаранд, ки дар замони феълӣ набояд ҳамаи он талаботу хоҳиши фарзандро сари вақт ё ба пуррагӣ иҷро кард, зеро ин гуна амалҳо метавонад, ки воқеан ҳам дар ҳолати равонии кӯдак таъсири манфӣ гузорад. Масалан, дастрасӣ доштан ба ин гуна технологияи муосир метавонад паёмадҳои манфиро ба ҳолати равонии кӯдак ба бор овард дар оянда. Бале, мушкилоти ҳозир, азими проблемаҳои ҷомеаи имрӯзаи мо бештар ба ҳамин телефони мобилӣ тааллуқ дорад, зеро телефони мобилӣ агар аз ҷанбае барои иштиёқ ва бозомӯзӣ ва пешқадамии давру замон ба мо кӯмак расонад, зарари зиёди манфӣ низ дорад, зеро вобастагии калоне, ки ҳам нафарони калонсол, ҳам ҷавонон ба телефони мобилӣ доранд, ин ба он бурда мерасонад, ки системаи асаби онҳо барои бардошти маълумоти зиёдтар ва зарурӣ ҷойи холӣ надорад ва костагӣ мекунад. Ва ман ҳамеша таъкид мекунам, ки мо бояд барои системаи асаби тоза доштани ҷавонони имрӯза як майдончаи холӣ фароҳам орем. Яъне ки чӣ кор кунем? Дар ҳар давру замон бояд як навгонӣ, як пешниҳоди дурусти замони худ ба таври бояду шояд қабул шуда ва он тарзу усул ва методҳои истифодабарӣ дошта бошад. Ва ман гумон мекунам, телефони мобилӣ низ болои ҳамаи беҳдоштҳое, ки дар худ дорад, камбудии хеле зиёд дорад ва бисёре аз проблемаҳои ҷомеаи имрӯза низ аз телефонҳои мобилӣ сар мезанад. Заминаҳои асосии вайроншавии ахлоқу, масалан, фарҳангу маданияти насли наврасу ҷавон дар замони феълӣ аз куҷо манша мегирад? Омилҳо аз куҷо оғоз мегардад? Албатта, заминаҳои фарҳангие, ки мо баъзан вақт дар ҷавонони имрӯза пайдо намекунем, пурра гуфта наметавонем, ки аз телефонҳои мобилӣ аст, зеро телефони мобилӣ таъкидан барои иттилоот аст ва он иттилооти зиёдатие, ки ҷавонони имрӯза он ҷамъ мекунанд, бисёраш заминаи таъкидӣ ё ки тавсиявӣ ё ин ки таълимгирию маърифатӣ надоранд. Ва сабаби, масалан, пайдо шудани хастагӣ, кам шудани биноии чашми ҷавонон, суст шудани, масалан, нутқ. Зеро онҳо он чизеро, ки мебинанд, дарк мекунанд, эҳсос мекунанд ва таъкид мекунанд, онро баъдан ба таври бояду шояд муштарикан ҳаллу фасл карда наметавонанд. Ва вақте ки ҷои истифодабарии баъзе маводҳои нолозимаро намеёбанд, онҳо он маълумоти гирифтаашонро ба ҷои нолозим, дар ҷое ки таъкидан ба он зарурат надорад, истифода мебаранд. Ва он маводи ноилмӣ бошад, ғайриилмӣ бошад, ҷомеӣ бошад, таъкидӣ бошад, дигар маводҳое, ки ҳатто нолозим аст, ҳатто фаҳш аст, онро метавонанд дар ҷойҳои маъмулӣ истифода баранд. Яъне ки онҳо тарзи истифода бурдани маълумоти нолозимаи гирифтаашонро ҳазм, ҳаллу фаслро надоранд. Ва баъдан мушкилотҳои бисёри оилавӣ ҳам аз ҳамин рух медиҳад. Яъне ки ҷавонон айни замон як мураббии нолозима барои худ ёфтанд, ки он маводро таҳлил кардану баррасӣ карданашро ҷояшро намеёбанд. Баъдан мушкилотҳои зиёд пайдо мешавад. Мисоли оддӣ: донишҷӯе, ки дар дасти худ телефони мобилӣ дорад, баъди даромадани донишгоҳ ӯ донишҷӯ нест, таъкидан гӯем ҳам хато намекунем, зеро ӯ бо ҳама маълумотҳои хона, бо ҳама хабарҳои ҷомеа якҷо дар дарс нишастааст. Ва он телефони мобилие, ки дар дасти бача аст, ба таври автоматикӣ хабари нохуши хона, хабари нохуши муносибати бо касе доштааш, хабари нохуши, масалан, кадом як афроди авбоши кӯчагие, ки дар он маводи интернетияш дарҷ мешавад, он ва бо он ҳама хабарҳо маводи маъмулии лозимаи худро дар донишгоҳ ё мактаб гирифтан наметавонад. Баъд ҷой ҳам надорад асабиҳо. Ман гумон мекардам, ки бояд нисбати ан ҳамин кор ҷомеа ба по хезад. Ба ҳамин хотир ман гумон мекардам, ки мо бояд пешгирандаи ин мушкилот бошем. Мо бояд кӯшиш кунем, ки ана мушкилоти давру замони имрӯзаро пурра аз миён барем ва кӯшиш намоем, ки сатҳи донишандӯзӣ, майдончаи холие, ки дар, масалан, майнаи сари бачаҳо бояд бошад нисбати маълумотгирӣ, нисбати холӣ бояд бошад, ки онҳо тавонанд маълумоти пурраи солимро гиранд. Зеро оромиш надоштани психикаи ҷавонони имрӯза пеш аз ҳама анамин пур будани майнаи сар аз изофаҳои хабарҳое, ки барои онҳо лозим нест, мебошад. Мушкилӣ ин худ рафъкунандаи, масалан, он вазъиятҳои номусоиде, ки дар ҷомеа рух медиҳад. Як чизро бояд фаромӯш накард, ки мушкилиро як нафар, ду нафар ё ки як корхона, ду корхона ё ки як марказ наметавонад, ки вай кунад. Пайи ҳар як мушкилӣ бояд ҷомеа ҳамомезиш бо ҳама омилҳои асосии ҷомеае, ки дар тарбияи насли наврас роли муҳим мебозад, бояд якҷоя бошанд. Ва имрӯз, албатта, дар ин ҳамомезиш, албатта, пеш аз ҳама бояд оила, мактаб ва он муҳите, ки бача дар он гаштугузор мекунад, сайр мекунад, фаъолият мекунад, бояд якҷо бошанд. Вақте ки онҳо якҷо фаъолият мекунанд, албатта, мумкин аст, ки анамон мушкилота чӣ кор кунанд? Рафъ кунанд. Зеро ин мушкилотро рафъ накардан аз миён рафтани баъзе арзишҳои беҳтарини ҷомеа мешавад. Ба ҳамин хотир барои гум накардани он арзишҳо, арзишҳои чӣ? Арзишҳои, масалан, фарҳангии мо аз чӣ иборат аст? Аз суннатҳои миллии мо, аз либосҳои миллии мо. Мо бинед, ки дар роликҳо ва рекламаҳои интернетӣ бештар вақте ки либосҳои аврупоии дағал ва либосҳои, масалан, динии дағалро мебинем, тез нусхабардорӣ мекунем. Агар мардуми мо кӯшиш кунад, ки ҳамомезиши анамин фарҳангҳои дигари ҷаҳонӣ, онҳо ба ғайр аз, масалан, кӯшиш кунанд, ки дар анамун, масалан, арзишҳои миллии худро ҷорӣ кунанд, он беҳтар мешуд. Ва ман низ ҳамеша тарафдори он будам, ки мисли дигар нафароне, ки нисбатан насли калонсол ҳастем ва дар тарбияи, масалан, насли наврас кӯшиш мекунем ва ҳамеша аз он саъй мекунем, ки дар анами рафъи анамин проблемаҳо дастнигар. Яъне ки дастнигари дигар марказҳо набошем, аммо худ кӯшиши он ба харҷ диҳем, ки дар, масалан, чорабиниҳои давлатӣ бошад, сиёсӣ бошад, дар дигар, масалан, масъалаҳои дигари ҷомеа ҳамеша самаранок, масалан, таъкид кунем ба бачаҳо, ҳамеша бачаҳоро муштарикан моил кунем ба он арзишҳои асосие, ки дар ҷомеа ҳаст, арзишҳои асосии оиладорӣ, арзишҳои асосии фарҳангие, ки дар, масалан, мардуми мо аст, дар ягон мардуми ҷаҳон нест. Фақат дар мо муҳаббати падару модарӣ, дар мо муҳаббати фарзандӣ ин қадар қадри болою арзиши гарон дорад. Ба хотири анами беҳдоштҳои асосии давлату давлатдорӣ, беҳдоштҳои ба ҳамоӣ, масалан, мо бояд дастаҷамъона кӯшиш кунем, ки ба ҷавонон анамин арзишҳоро ба таври бояду шояд муаррифӣ кунем. Чӣ гуна? Масалан, вақте ки аз интернет каме бачаҳоро дур кардем ё ин ки кӯшиш кардем, ки бачаҳо каме лаҳзаҳои дамгирӣ дошта бошанд, ман бовар мекунам, ки бовариам дорам, ки онҳо вақте ки аз телефонҳои мобилӣ ва аз, масалан, интернет каме лаҳзаҳои дамгирӣ дошта бошанд, ақаллан ҳам соатҳои дарсияшон барои онҳо як беҳдошти беҳтарин мешуд. Зеро гоҳ гоҳ ман ҳамин хел як тадқиқотам мегузаронам, мебинам, ки бачаҳо истифода мебаранд телефонҳои мобилишона, дар як муҳлате мегирам ва қариб ним рӯз ба онҳо намедиҳам. Ба чашми бачаҳо вақте ки нигоҳ мекунам, онҳо аз хастагии эмотсионалӣ мебароянд. Ва ба хотири ҳамин анамин санҷишҳо ман барои он мегузаронам ин тадқиқотҳоро, ки эҳсос кунам, ки бачаҳо то кадом андоза хастагии худро рафъ мекунанд. Ва ба бачаҳое, ки ман дар як давра аз дасташон телефонҳои мобилиро гирифтам, онҳо рафъшавии хастагии онҳоро эҳсос карда, гумон мекунам, ки чунин, масалан, чунин корҳоро мо агар ҷорӣ кунему як давра, як давра, масалан, бачаҳо ақаллан дар давраи дарсхонӣ аз телефонҳои мобилӣ озод бошанд, боварӣ комил дорам, ки беҳдошти хеле зиёдтарро ба даст. Мо вақте ки дар бораи рафторҳои девиантии бачаҳо гап мезанем, бояд фаромӯш накунем, ки оила аст, ки бача анамон ҳиссиёти худро боздорӣ карда наметавонаст. Мушкилотҳои оилавӣ аст, ки бача дар замири худ нисбати касе кинапарвариро меомӯзад. Мушкилотҳову тарбияи оилавӣ аст, ки баъзан вақт дар баъзе радифҳо дар бачаҳои наврас, масалан, душвортарбиягӣ пайдо мешавад, зеро бача ҷои, масалан, муносибати хубро дарҷкуниро дарк кардану эҳсос кардану ӯро пешниҳод карданро наметавонад. Вақте ки дар оила муносибати хуб ба бача, яъне ки намуна шуда метавонад, ӯ метавонад дар тамоми ҳаёт барои худ як намунаи муносибати хубро гирифта, пас фардо аз рӯи он намуна як оилаи солим созад, дунёи зебои кӯдаконаро тарбия кунад, дар кӯдак он омилҳои дурусти рафторро тарбия кунад, ки пас фардо кӯдак тавонад фазилатҳои асосии инсонии худро дар радифи дигар корҳояш пешниҳоди ҷомеа гардонда тавонад, тавонад он мушкилотҳое, ки назди ӯ меояд дар пешоварди дигар проблемаҳои ҳаётӣ, дуруст ва тарзи осон паси сар кунад. Зеро кӯдаке, ки тарзи психикаи дуруст надорад, муомилаи хубро намедонад, муоширати хуб надорад ва дар кӯдакӣ муоширати хубро надидааст, ӯ ҳеҷ гоҳ дар ҷомеа ҷои худро намеёбад. Ӯ мушкилотҳое, ки дар зиндагӣ ба ҳам меоянд, ба пеш меоянд, паси сар карда наметавонад ва ӯ ҳамчун як насли солим наметавонад, ки мутахассис шавад. Ва мо мушкилотҳои асосиро ҳамеша дар ҷомеа бор мекунем, дар давлату дар давлатдорӣ бор мекунем, аммо фаромӯш бояд накард, ки ин тарбияти оилавӣ аст, ки бача чӣ гуна фардо ба камол мерасад ва ин комилият аз оила сарчашма мегирад. Ва пешниҳоди аввалину охирони ман ба падару модарон ин аст, ки онҳо бояд пеш аз оне ки фарзандони худро оиладор мекунанд, духтараконро тарбият кунанд, ки оила ин муқаддасот аст, ба писарон гӯянд, ки оила ин муқаддасот аст ва он муқаддасотро чӣ гунае ки пос доштӣ, фардо фарзандони ту ҳамон қадар Оилаи дуруст сохта метавонанд, ҳамон қадар шахсият мешаванд, ҳамон қадар дарёфти нигаҳдошти ояндаи онҳоро тарбият мекунӣ. Ва бинандаҳои азиз, шумо суҳбати моро вобаста ба ҷанбаҳои равонӣ, сатҳи маърифат ва таълиму тарбияи насли наврасу ҷавон ин лаҳза аз барномаи «Маориф ва замон» истемоъ фармудед. Бори дигар ҳузури муаллима Зарина Кенҷаеваро ба барнома хушомадеду хайрамақдам мегӯем ва умед мебандем, ки бозам дар барномаҳои оянда атрофи дигар паҳлӯҳои ҳаёти наврасону ҷавонон суҳбати бозам пурмуҳтаво хоҳем намуд. Ва мутафаккирон мегӯянд, ки барои нест кардани миллате, барои нест кардани давлате моро лозим нест, ки аз мушакҳои дурпарвоз истифода бурд. Танҳо сатҳи таълиму тарбия ва маърифату одобу ахлоқи он миллатро ба пастӣ бурд ва ҳамин гуна метавон ба зудӣ миллатро ба заволёбии миллат даст ёфт. Ва пас моро лозим аст, ки аз ин гуфтаҳо ба чунин хулоса бояд омад, ки имрӯзҳо тамоми ниҳодҳои ҷамъиятӣ, аз ҷумла мактабу маориф, оила, сохторҳои қудратӣ бояд дар якҷоягӣ барои тарбияву ба камол расидани насли наврасу ҷавон фаъолият намуда, эшонро ҳамчун фарди ватандӯст, бономус, бонанг ва ватанпарвар, ки воқеан ҳам тафаккури созанда доранд, ба камол расонанд ва тақдири ояндаи давлату миллатро ба дӯши онҳо вогузор созанд, зеро ояндаро имрӯз бояд сохт.